ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. дӯстони азиз, мо имрӯз айна обед шидистем мода. Не бача. беру буромадем, магазин рафтистем. барои хона продукта хариданем. бо ҳамроҳи бачаҷоно. айна обед шидистем, нав кам тарак. гарм шидиста яка. аз мерим ягон продукта мехарим. ана тақати ба даруни алафо рафтистем. И магазин мерем. Буда. Чи, дӯстони азиз. И тараф магазин рафтистем ози. И рушанай. Что? Намемонанд ма гап занам. Вот он. Молодец. И дам берунам пластилиншон дадастшуна. Чӣ мекунем? дӯстони азиз, дар ин ҷоя магазинча ҳай. инҷа дар магазинча ҳай чӣ дора? Колбасои ҳалол. ҳамуда чӣ бигирам? ҷерам ҷои магазинча ҳай колбасои ҳалол дора. ай ҳамуҷа колбаса мегирам. Да, палите. Молодец. ай ҳамуҷа чӣ мегирам? Колбаса мегирам. глакура бини. колбасашон мегирам. чӣ хеле гуфтам магазини ҳалол. колбасои ҳалол дорам. ҳамро ай пешхонаи старака колбасашон мегирам. баъд магазини питёрочка мерам. баъд авуҷа чӣ мегирам? Продукта. ягон чӣ ба харид мекунем. Да? устал? На буромади ку? Чӣ устал? инҷа магазинои ба ҳазура не ина нигоҳ кунед чӣ кор мекунанд. диден? ин тараф шамолак шид. шамолаки хушро. бе нағмаи бачаҳо намешинанд. бе нағма не. дӯстони азиз, ҳамин қатора ба инҷа салоно ҳаста. пеш ҳамин доимо наздики дом. ҳамин пеш доимо сар кардагӣ қатор чанд намуд салон, парикмахиро. ҳама чӣ наздикак. ҳамиш нағзаке мефурӯӣ. куҷои фората мери? ҷои косметолог. чизе ки фората ҳастай. эхе дур намери ки дар ягон автобус ё ин ки таксида бишинӣ у бурӣ. осмона бини. кап каптай. Я не упал, я не упал. Не упал? Из магазин метроем. Магазин омадем буд. Ауҷа буромадем колбаса гирифтему бо ин магазин омадем. Нигоҳ ки фақат пеши дид чи игрушкаҳо мераванд. Чӣ кор мекунӣ? Пойдем туда. Продукта мехарим, ба хона мерем. ама магазин буромадему. ба ҷои морожник омадам. Не игрушка не надо. Да. дӯстони азиз, мо ай магазин буромадем, продукта харидем, як пакет да дастима. инҷа бачаҷоно қати рафтистем хона. ҳозир мерам бачаҷонро обед тайёр мекунам, обед мекунана. баъд камтар салқин меша, баъд берун мебуроем дарахтора бинед. хона мерем. гарма я ози бозӣ карда намеша. ози хона да мерем, мерасем. ку гап за ягон чи амаҷбо. дӯстони азиз, имрӯз дар мо як воқеа шид. вақте ки мо ай магазин омадем, чӣ хеле ки гуфтам, ман кӯдакора хона бурдам. баъд обедшон додам, авқотошона бардошта дар пешон мондам. ба ҳамун колбасае ки гуфтам, колбасаи ҳалоле ки харидам духтаро реза карда дар пешон мондам ки аҳмадҷон гуфт ки
ман ҳушум дар дигар тараф бо реза кадиста будам колбасара, бовар кунӣ аҳамиятам надодам. ё хӯрдан нахӯрдан ман намедонам. Дар пеши Аҳмадҷонам буд, Эмомалиҷонам буд. Аҳмадҷон гуфт ки мам колбаса ваняет. Почему ваняет? Гуфт. Ман гуфтам агар бу кадиста бошад, гуфтам нахӯр. Баъд гирифтам букашидам ки ҳамихе бӯи безеб духтаро чихи ман нафаҳмидам, намедонам. Эмомалиҷонам гуфтам хӯрдӣ? Эмомалиҷон да. Гуфт дута сета хӯрдам. Гуфт хеле реза карда будам дар пешон, кубик карда. Баъд гирифтам колбасоро дар пакет андохтам, кӯдакоро гирифтам, рафтам магазин. Баъд даромадам, гуфтам ки шумо чӣ хеле колбаса мара додем? Гуфтам бу мекуна. Гуфт ки намедонам, сурокш гузаштагӣ нестай. Ман гуфтам дидам неким дар ҳақиқат сурокш гузаштагӣ набуд. Ман гуфтам мумкин ки холодильниктон вайрон шудагиай. Не, холодильникмон созай. Ман гуфтам ман намедонам кӯдако да ман додагиам. Гуфтам кӯдакои ман яке ягон чӣ шаванд? Гуфтам отравит шаванд, ягон чӣ шаванд? Гуфтам ман пеши шумо меом. Гуфтам баъд не созай, чи айна холодильникмон созай, сурокш гузаштагӣ нестай. Гуфта гап застиян синима. Ман гуфтам ха агар сурокш гузаштагӣ ки набоша, колбаса ки соз ки боша, гуфтам холодильниктонам чидагӣ набоша, шумо боша ҳамира мехӯред? Гуфтам ина овардам, гуфтам бигирем бихӯрем. Гуфтам кӯдакоро гирифтам буромадам, дигар магазин дуромадам. Духтаро кефир гирифтам, кефир детский гирифтаму, баъд соко гирифтам, чанд намуд чизо сиропо гирифтам барои кӯдак, то ин ки гуфтам тез битумшона дарунашона тоза кунам агар хӯрда бошанд. Гуфтам барои Эмомалиҷон тарсидам. Аҳмадҷон гуфт не ман ҳами акташа дар даҳанам андохтам ки ваният кард, ман сраза буровардам. Гуфт баъд чӣ кардем? Баъд духтаро хати тез додумшона инҷа детский площадка. Эмомалиҷон гира кард ки мам детский площадка хочу, ба ҳаминҷа овардам, манам хе бозӣ карданиқа. баъд хаст чӣ хеле гуфтам кефира додум, аммо сокову чизора сиропора детскийро додумшонава. баъд хона бурдум, бовар кунед духтаро то яъни спешава ман тез кӯдакора хабар гирифтагием ки ягон температура накунанд, дар таношон ягон сирхӣ пайдо нашава. Гуфта беҳад тарсидам. духтаро чунки мо ай Тоҷикистон омада будем, кӯдакои ма аллергия доранд. Агар ки ягон чизи нофорам бихӯранд, ягон чизи вақту соатиш гузаштагӣ боша, дар таношон пайдо мешава. Барои мо ҳатман фақат нигоҳ кардан дар кор ки ягон чизи ноҷо нахӯранд. ай Тоҷикистон омада будем, дар инҷа чизе хӯрд ки нафорид Аҳмадҷона, дар танош сирхӣ пайдо шид, аллергия пайдо шид. баъд скори занг задем, қати дадаш рафтан бурданаша, 3 рӯз 4 рӯз дар больница буданд. агар ки ҳаракат накунӣ, ҳамон сирхӣ пур бишава, дила меҷиқа. барои ҳамон беҳад ман метарсам. Эмомалиҷонам ҳамихе аллергия шидагиай, аллергия пайдо кардагиай. намихе духтарое ки мара медонанд ки ман ду бачаака ба чӣ азобо, ба чӣ меҳнато бигем ба даст овардагем, шукронаи Аллоҳ мекунам ки худои меҳрубон ба ман лоиқ дид, ду бачааки нозанина ба ман додагиай. хирсандии май ҳазорон бор шукр. намихе духтаро шукронаи Аллоҳ ки ҳамааш ба хубӣ паси сар шида. ҳатман духтаро фикротон нависен ки шуморам ягонтад аллергия дорен ё ин ки кӯдакотон аллергия доранд. дар ин ҳолато шумо чӣ кор мекунед? ҳатман фикротонро дар комментария нависен. то охири видео бо ман бошед.
دوستان عزیز، دوگانه های مهربانی من اینجا خوراک بیگه تیار کردم. خوراک شام بگیم. الان ساعت مودا 8:30 شدیسته. ما کمتر خوراک شام تیار کردم. چه خیلی که میبینین اینجا ما کمتر ماستوبه تیار کردم. الان که چیشه پلیتا ما چه خیلی که میگن خاموش کردم موندو. یعنی کمتر غوسک ماستوبه تیار کردم دخترها. چی کودکو سیر بودن نخوردن کمتر کردم. بعد چی دونا داشتم، دونای ترکدگی نختم داشتم. راستی ای کودکای من نخته میبرورن. اگر موش باشه با موش اندازی با مزه تر میشه. نمیخوام خوراک بیگاهی ما ماستوبه امروز داشته. نمیخوام دخترها با پیش نشون دادم برای که کامیرا دورتر بود و معلوم نبود. نمیخوام کم ترک بگیم ماستوبه تیار کردم ماندم. برای داداش بیاد، داداش حتما یکم خوراک میخوره، خوراک تیار میکنم. کودکو باشن، کودکو سیر بدن. ای بیرو در اومدیم تیز خوراکش ندادم. ای مال تیز خواب برد. احمد جان از 6 تا تلویزیون تماشا داره. نمیخواد دوستانی عزیز شما چی تیار کردین؟ ماستوبه را شما دوست می‌دارید، دوست نمی‌دارید؟ حتما فکرتون رو نویسین. خیر دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده در پناه خدای مهربان باشید.